салом алейкум ба тамоми бародаро, ба тамоми подписчико. Бародаро, мо шудем аз шумо ки видеои моро тамошо мекунед, моро дастгирӣ мекунед, лайк мемонед, раҳмат амадан. Короче бародаро, ҳар як видеое ки шумо тамошо менед, лайк монед ки чтобы просмотрҳои моро ҳам бихеза, нормали просмотр бигира каналмон. нами қариби қати якта чӣ гирифтем? Пеятзурайда Powerbank Mi 10,000 мА час заряд ҷамъ мекунад. Заряд метад телефонда. И аҷибиш даяе ки дандами розетка намегарди ёки ҳамон корпордаи ҳамон корпорда ки ҳасти мегири акисад мерай телефон зарядш бо чи заряд меёбӣ. Нормал я савед метам бигирем зурай.